салом мухлисони арҷманди футбол, салом ҳамватанони азиз ва ҳаводорони варзиши рақами 1 сайёра. имрӯз шиддати ҳаяҷон ва ишқи футбол моро дар ин варзишгоҳи бисёр мӯъҷаз аммо дорои тамоми шароити муосири байналмилалӣ варзишгоҳи талко аренаи шаҳри турсунзода гирди ҳам овардааст. мо шоҳиди як вохӯрии байналмилалии рафиқона вале иззатталабона ва бисёр муҳим миёни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ҳиндустон мешавем. ҷои ёдоварист ки охирин бозие ки мо муқобили мунтахаби Ҳиндустон доштем бо натиҷаи чандон хуб барои мо ҷамъбаст нашуд ва албатта ин бозӣ гарчанде имрӯз бозии мазкур мақоми рафиқона ҳам дорад, дар футболи муосир ҳеҷ як вохӯрӣ бидуни муборизаи шадид намегузарад. барои шерони Хуросон тими миллии Тоҷикистон ин як имконияти олӣ барои нишон додани тактикаи нав, омодагии ҷиддӣ ва албатта масири тайёриҳои бисёр хуб ба роҳ мондашуда дар пешрӯи мусобиқаи ҷоми Осиё 2027 хоҳад буд. аз сӯи дигар дар тарафи муқобил тими миллии Ҳиндустон дастае ки бо сурат ва рӯҳияи ҷангии худ дар бозиҳои қаблӣ шинохта шудааст, имрӯз муқобили тими миллии мо саф меорояд. умуман дӯстони гиромӣ бояд бигӯем ки дар варзишгоҳи талко аренаи шаҳри Турсунзода бори охир дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳанӯз дар соли 2011 бозии марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонро муқобили Узбекистон доир карда буд ва дар давоми 15 соли охир дастаҳои мунтахаби наврасон, ҷавонон ва олимпии Тоҷикистон борҳо меҳмони шаҳри саноатчиён, шаҳри металлургчиёни Турсунзода шуда буданд. аммо бевосита дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин 15 соли охир дар ин майдон бозӣ надошт ва имрӯз инак фурсати он расидааст то дигарбора тими миллии мо дар ин майдон ҳунарнамоӣ кунад. албатта бо умеди комёбӣ ва саҳифаи наве ки акнун бо роҳбарии сармураббии нав Игор Ангеловский барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон боз мешавад, мо таманнои онро дорем ки дастаи мо бо бозии бисёр ҳунармандонаву баланди худ метавонад таби мухлисонро шод гардонад ва албатта умедҳо барои оне ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон саҳифаи нави фаъолияти мураббӣ Игор Ангеловскийро ҳам метавонад бо натиҷаи бисёр мусбӣ ва хуб оғоз бахшад. хело ва хело зиёд ҳастанд. дар маҷмӯъ ду бозии байналмилалӣ моро бо иштироки дастаҳои Тоҷикистону Ҳиндустон интизор аст. имрӯз дар Талко арена ва баъдан 9 июн дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор мо шоҳиди рақобатҳои ин ду дастаи мунтахаб мешавем. дӯстони азизу арҷманд, инак дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ҳиндустонро истиқбол мегирем. дар майдони Талко аренаи шаҳри Турсунзода мо як набарди бисёр ҳақиқӣ ва ҷолиби футболиро бо иштироки ин ду тим хоҳем дид ва чеҳраҳои навам ҳастанд дар тими миллии кишвар ки онҳо аввалин бозиҳои худро баъзеашон доир мекунанд, баъзеашон бори аввал дар маҷмӯъ ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват шуданд. ин маънои онро дорад ки ба дигар чеҳраҳои нав, ба футболбозони боистеъдод ҳатман таваҷҷӯҳ аз ҷониби истодии мураббиён хоҳад буд. марҳилаҳои гуногуни омӯзишӣ ва тайёриҳо ба бозиҳои муҳими ҷоми Осиё дар пеш аст ва ҳатман имконият медиҳанду баъдан аз санҷиш гузаронида беҳтаринҳоро ба ҷоми Осиё мебаранд. ҳоло бошад фурсати он расидааст то қабл аз оғози рақобати имрӯза сурудҳои миллии ҳар ду кишвар садо диҳад, бояд ба онҳо гӯш меандозем, баъдан гузориши мустақими худро идома хоҳем дод. The national anthem of Tajikistan. Aknun Surudi Milli Cumhuri Tojikistan.
خب دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، بعد از آن که سرودهای ملی هر دو کشور را ما و شما شنیدیم، اینک فرصتی آن میرسد تا دسته ها به هم دستفشاری کنند و بعدا البته به هیئت‌های هر دو دسته نظر خواهیم انداخت. امروز باید بگوییم که سیاد مربیان تیم ملی کشور هیئت را به طور زیرین انتخاب کردند و موقع چند فوتبالباز راستی بسیار عجیب هم هست که در کجا بازی خواهند کرد. سراول برای ما گروه داوران رو معرفی میکنن. اسکر نجفулоев از ازبکستان سرداور این رقابت است. رسلان سیرازالدینов و بختیار خوجا شوکتов هموطنانش در کنارها به او کمک میکنن. امیر جان خورکشов به حیث داوری چهارم تعیین شده است. هیئت دسته ما در خط دروازه رستم یتیمов رقم 1، فوتبالبازان خط دفاع وحدت حنونov رقم 6، رقم 2 زهیر جورابویف، رقم 3 تبریز اسلامov، رقم 12 مهربان کریمov. نیم محافظتگران احسان پنجشنبه رقم 17، رقم 5 صلاح‌الدین ارگاشov، رقم 18 علیشیر شکورov، رقم 10 کاپیتان دسته علیشیر جلیلov و حملهگران رقم 14 شریدین بابویف و رقم 15 شروانی مبادشویف. سرمربی ایگور انگلوفسکی از مقدونیای شمالی یا مکدونیای شمالی با طرح جویگیرشوی 4-4-2 سراول فوتبالبازان رو به میدان برآورده است وابسته به موقعی که عادتاً ما میدونیم. اما در هفته بازی باز خواهیم دید که موقع نهایی جویگیرشوی فوتبالبازان ما چگونه است. اکنون هیئت دسته منتخب هندوستان برای ما پیشنهاد می شود. دروازه‌بان رقم 1 و همزمان کاپیتان دسته گورپریت سینغ سندهو، رقم 6 آکاش میسرا، رقم 5 سندش جینگان، رقم 2 راهول شانکار بهکه، رقم 21 نیهیل پوجاری، رقم 15 مکارتن لوئیس نیکسون، رقم 7 لیلیان زوالا چانگته، رقم 8 جکسون سینغ، رقم 19 ریکی جون شابون، رقم 10 ادموند لالرین دیکا و رقم 9 ویکرام پارتاب سینغ. سرمربی دسته خالد احمد جمیل از خود هندوستان است و وابسته به موقع‌گیری که بازیکنان این تیم هم دارند میتوانیم بگوییم طرح جویگیرشوی 4-4-2 رو شاید به احتمال زیاد در موقع‌گیری فوتبالبازان دسته هندوستان ما و شما ببینیم. اینک دوستان گرامی، مخلصان وفادار تیم ملی کشور، فرصتی در انتظار فرا رسید. بعد از کامیابی که دسته منتخب ما در مرحله آخرین انتخابی جام آسیا داشت و توانست به این مسابقه راه پیدا کند، این اولین بازی است برای تیم ملی کشور و امیدوار میشویم که سیادی نوی مربیان دسته منتخب کوشش میکنند تا با نوگانی ها تا با بهبود بخشیدن بازی شاگردان خود باز هم امیدواری های ما را بیشتر و زیادتر کنند از آنه که تیم ملی کشور در چنین مسابقه های مهم و بازی های حساس و ضروری هنرنمایی خوب و ارزنده نشان دهد و بعدا نتیجه های از این دیده خوبتر و بهتر در برابر حریفان قوی به دست آیند. ما بالاتر طور دیدیم کمی فشارآوری فوتبالبازان هندوستان با دروازه‌بان ما رستم یتیمов باعث بر آن شد تا او اشتباه کند و پسی داده‌اش اندک خطا بود، اما در نهایت کار زهیر جورابویف توانست همان موقع را محکم کند و امکانی به هجوم گذاشتن را به بازیگران هندوستان فوتبالبازان ما ندادند. باز یک مورد دیگری که رفتی بازی منع کرده می شود. خالد احمد جمیل مربی است که در 2 سال اخیر هدایت دسته منتخب هندوستان را بر دوش دارد. البته تیم ملی هندوستان در این بین نتیجه و دستاوردهای بزرگ ندارد و حالا فرصت برای فوتبالبازان ما بود، اما کمی پرتافتی بلند و نوانیق از سوی علیشیر جلیلov اجرا شد، در نتیجه امکانی حمله را دوام دادن از بین رفت. خوب، در مورد موقع‌گیری فوتبالبازان ما میخواستم کمی مفصل تر ایستاده گذارم. در مورد آنه که وحدت حنونov اگر اهمیت داده باشد در کنار راست خط دفاع بازی کرده ایستاده است. شاید بسیاری ها خیلی خوب آگاه هم هستند که وحدت در کنار راست خط دفاع هم بازی زیاد کرده است و تجربه خوب هم دارد، اما ما طی سالهای اخیر عادتا او را در یک جایگی با زهیر جورابویف در خط دفاعی مرکز میدیدیم. امروز بعد از یک تغییراتی که اکنون سرمربی به میان آورده است، وحدت در کنار راست حالا بازی را شروع کرد. این البته خلاصه نهایی نیست، شاید باز در ادامه ما دیگرگونی ها را ببینیم.
аз самти чап дар канори хатти дифоъ Табрез Исломов аст ва ду дифоъгари марказии мо, яке Зоир Ҷурабоев ва дигаре Меҳрубон Каримов ҳастанд. дар мавриди бозигарони мавқеҳои дигар баъд аз чанд лаҳза мегӯем, чунки инҷо вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони Ҳиндустон ба миён омад ва бозам ба хотир меояд ҳамон бозии бисёр баъде ки дар баробари Ҳиндустон мо дар мусобиқаи ҷоми Ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ доштему. Он ҷо аллакай дар оғози бозӣ, агар хато накунам, дақиқаи панҷум буд ки аз як вазъияти стандартӣ иштибоҳ кардем ва ҳариф гол зад. маъз анамон бозии на он қадар хуб буд устувор дар баробари Ҳиндустон ва баъдан дар маҷмӯъ натиҷаи на он қадар хубамон дар мусобиқаи кафа боис бар он шуда буд то истироди мураббиён бо роҳбарии Гела Шекиладзе аз мақомашон барканор шаванд. Аммо мо аз ҳамон тағйирот фикр мекунам бурдам кардем. То ҷое ба чӣ хотир? Зеро мавқеи мо дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё ҳам чандон хуб набуд ва бо омадани мутахассиси Серб Табор мо шумо тавре дидем бо роҳбари Станишевич дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонист соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё шавад. ҳолате ки бозигари мо фикр кард андаке қоидаи бозӣ вайрон шудааст, аслан ин гуна набуд ва тӯбро футболбозони Ҳиндустон ҳоло ба бозӣ дароварданду зуд тавассути канори чап мехоҳанд ҳамлаи худро ба роҳ монанд. хуб, воқеан ҳам ваҳдат дар канор аст ва ин тавре гуфтем дар маҷмӯъ чизи нав нест, вале барои чанд соли охири бозиҳое ки ваҳдат дар хатти дифои марказ дошт дар тими миллӣ, ин акнун қисман барои худи ӯ ҳам навгунӣ аст. Аммо дар бошгоҳи худ, махсусан дар Сипоҳон ҳам мо чандин бозиҳои ӯро дар канори хатти дифоъ медидем. бошгоҳи қаблии ӯ гӯем акнун хато нахоҳад буд, чун муҳлати қарордод бо дастаи Сипоҳони Эрон Хотимаев ва акнун Ваҳдат Ҳанонов футболбози озод аст. ҷолиб ин аст ки имрӯз аз дақиқаи аввал яке аз футболбозони хубе ки давоми моҳҳои охир дурахшиши олӣ дошт дар Лигаи Олӣ, Салоҳиддин Эргашев аз дақиқаи аввал бозиро дар ҳайати аввалияи тими миллии кишвар шурӯъ кард. инҷо ба ҳуҷум пайвастшавии Салоҳиддинро мо дар лаҳзаи қаблӣ дидем ки натиҷа надод ва Зоир ба қафо пас медиҳад. Рустам Ятимов, Табрез Исломов, ӯ ҳам зери фишор қарор гирифт ва бубинед дар ин ҳолат маҷбур мешавад тӯбро аз майдон берун кунад. нофаҳмӣ байни Меҳрубон Каримов ва футболбози дастаи Ҳиндустон акнун ба миён омадааст. Эдмунд Валриндика дар лаҳзаи қаблӣ тавре дидед дар мубориза аз Меҳрубон Каримов беҳтару хубтар буд ва тӯбро ҳам гирифт. баъдан фикр мекунам каме танишҳо ҳам байни онҳо ба миён омад ки мо ба пуррагӣ ҳамон ҳолатро дида натавонистем. бозигарони мо тӯбро бармегардонанд. инак рисоли тӯб ба канори рост, аммо тӯб то ба Салоҳиддин Эргашев намеояд. каме саросема менамоянд бозигарони мо дар оғози рақобати имрӯза ва ҳолатҳои оддитарине ҳастанд ки мо тӯбро зуд гум карда истодаем. баъзан вақт мешавад вазъиятҳои душвортарин, аммо мураббиён талаб мекунанд аз футболбозон ҳадди ақал тӯбро нигоҳ доранд. аммо тавре мо дидем дар оғоз ҳолатҳое ки бевосита тӯбро футболбозони мо аз даст медиҳанд хело ва хело зиёд буд. инҳоро танҳо шояд бо ҳаяҷони ибтидоӣ ин дидор шарҳ додан мумкин асту халос. Салоҳиддин аз сӯи Лигаи футболи Тоҷикистон беҳтарин бозигари моҳи май эътироф шуд ва таи моҳҳои охир тавре гуфтем ҳунарнамои бисёр хубе дошт ки акнун имрӯз дар дастаи мунтахаби кишвар ҳам аз дақиқаи аввал бозӣ мекунад. аслан ӯ 4 бозӣ бо пиранҳои тими миллии кишвар дорад, вале чанд вақти охир ба дастаи якачини Тоҷикистон даъват намешуд. инак даъват гардид ва боз ҳам дар ҳайати аввалия ба ӯ имконият медиҳанд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд ва пеналти. бале, хатои бисёр дағал буд аз сӯи футболбози Ҳиндустон дар баробари Эҳсони Панҷшанбеев, аммо шумо тавре мебинем инҷо ягон ҷои баҳсу мунозира нест. Аскар Наҷафуллоев ба футболбози ҳиндустонӣ мефаҳмонад ки он ҷо воқеан ҳам хато буд ва қоидаи бозӣ бисёр
дағалона дар баробари эҳсон вайрон карда шуд. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар ҷо дар роҳандозии ҳуҷум албатта саҳми Салоҳиддин Эргашевро қайд мекунем ва баъдан вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи бозигари тими миллии Ҳиндустон хело хуб ба назар расид. иштибоҳ аз сӯи бозигари рақами 15 Маккартон Луис Никсон буд. пеналтиро ки иҷро мекунад? ҳоло ба ин савол ҳам посух пайдо мекунем ва тавре мо шумо дида истодаем ҳамлагари тими миллии кишварамон барои иҷрои пеналти омодагӣ мебинад дар ин лаҳзаҳо. Шеридин Бобоев барои задани зарба тайёр аст. иҷозат дода шуд. зарбаи ӯ ва бисёр дақиқ. тавре мо шумо мебинем рост ба марказ, аммо хело ҳадафмандона зарба мезанад ва бо ҳамин ҳисоб дар дақиқаи нуҳуми рақобат кушода шуд. Шеридин Бобоев аввалин голи ин дидорро ба ин тартиб ба ҳадаф расонд. ҳатман саҳнаҳои такрориро мо шумо хоҳем дид дӯстони гиромӣ ва барои Шеридин Бобоев ҳам голи бисёр муҳиме ин лаҳзаҳо ба қайд гирифта мешавад. биёед такрорам бубинем лаҳзае ки қоидаи бозии зидди Эҳсони Панҷшанбе вайрон шуд. барои иҷрои зарбаи пеналтӣ омад Шеридин ва бисёр ҳам дақиқ ба марказ пеналтиро бехато иҷро кард. албатта каме баландтар рафт зарбаи ӯ. хавфу хатари он ки туп ба пурагӣ баландтар меравад инҷо вуҷуд дошт, аммо Шеридин тавре мебинем ба худ эътимод ва бовариам дошт. панҷумин голи Шеридин Бобоев бо пиранҳои тими миллии кишвар. ҷои ёдоварист ки Шеридин қаблан дар охирин бозие ки дастаи мунтахаби кишварамон муқобили Филиппин доир карда буд, он ҷо ҳам гол зада буд. муддати тӯлонӣ аз соли 2021 то 2025 гол надошт, чун дар он байн бо сабаби осеб гирифтан муддати зиёд аз сафи тими миллӣ берун буд, аммо баргашт ва ба оҳистагӣ мавқеи худро дар тими миллӣ аз нав пайдо мекунад Шеридин Бобоев ва бубинед таи бозии охир дар нақши ҳамлагари марказиам ба ӯ имконият дода мешавад. хуб, дар мавриди мавқеъгирии футболбозони дигар бояд бигӯем ки дӯстони гиромӣ имрӯз тавре дида мешавад. аз як канор дар хатти ним муҳофиза агар Салоҳиддин Эргашев бозӣ карда истода бошад, пас аз канори дигар мо ба ҳуҷум пайвастшавии Эҳсони Панҷшанберо мебинем. бевосита ду ҳамлагари мо Шеридин Бобоев бо ҳамроҳии Шервонӣ Мабачӯев нафароне ҳастанд ки асосан бояд дар марказ бештар бозӣ кунанд. лек ин ҳам хулосаи ниҳоӣ нест, чунки боз мавқеъгирии футболбозони мо метавонад каме дигартар бошад. паси додаи Ваҳдат Ҳанонов чандон бад набуд, аммо Алишер фикр кард ки инҷо офсайд аст. ба назарам маҳз аз ин хотир чандон майли зиёдам накард то ба туп биравад ва онро соҳибӣ кунад. ба ҳуҷум пайвастшавии Ваҳдат Ҳанонов дар лаҳзаи қаблӣ шоистаи таҳсину офарин хонданам ҳаст, зеро дар футболи муосир тавре медонед мавқеи дифоъгарони канорӣ танҳо бо дифоъ кардан қонеъ намешавад ва онҳо яке аз фаъолтарин бозигароне ҳастанд аслан дар тамоми системаҳои муосири тарҳи ҷойгиршавӣ ки доимо ба ҳамлаҳо пайваст мешаванд. ҷо акнун боз аз канор мо ба ҳамла пайвастшавии Шервонӣ Мабачӯевро дидем. Табрез ба Қафо пас медиҳад. Эҳсон, Меҳрубон Каримов, Ваҳдат Ҳанонов. Паси ӯ ба Қафо. На, акнун ирсоли туп ба канори чап тавре мо шумо дидем дар лаҳзаи қаблӣ хато буд
ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. аз мавқеъгирии футболбозонамон дар баъзе аз ҳолатҳо чунин хулосагириам кардан мумкин аст ки мо 4-4-2 не балки 4-2-3-1 бозӣ карда ҳисобем бештар. хуб, тавре медонед ин бозӣ рафиқона аст ва ҳар гуна ба истлоҳ озмоишҳо ё санҷишҳо ҳам мегузаронанд истоди мураббиён вобаста ба тарҳи ҷойгиршавии бозигарон. муҳим ин ки дар чанд мавқеъ бозигаронро месанҷанд, хулосаҳои зарурӣ ва ниҳоии худро мебаронанд онҳо то дар бозиҳои муҳимтар аз ин, дар бозиҳои ҳассосу асосие ки дар пеш моро интизоранд, он ҷо дигар вақти озмоишу санҷишҳо нест. бояд ҳама тайёр бошанд дар он гуна лаҳзаҳо. вазъияти хатарноки навбатӣ бо иштироки бозигарони Ҳиндустон ба миён меояд ва бубинед чанд лаҳза пештар аз ин чӣ гуна онҳо ба осонӣ дар ҷаримагоҳи мо тӯбро қабул карданд. қисман мо тавонистем пешрои ҳамлаи ҳарифро бигирем, аммо дар маркази майдон аз нав тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Ҳиндустон мегузарад ва дар ҳар як мубориза то ба охир талошҳои палангони кабуд ба назар мерасад. ҳамин гуна тахаллус дорад тими миллии Ҳиндустон. паси Чангте ба қафо ва Акаш Мишра ҳам боз ба дифоъгари дигари марказӣ Раҳул Шанкар тӯбро равон кард. акнун тавассути канори рост мехоҳанд аз ин вазъият берун бароянд футболбозони ҳинду, аммо аз ӯҳдаи кор набаромаданд ва фишори бозигарони мо бубинед дар ин лаҳзаҳо қариб буд ҳарифро ба иштибоҳ кардан водор намояд. аммо дар ин байн боз худи дастаи Ҳиндустон ҳам шонси бисёр хуби ба ҳамла гузаштанро пайдо мекунад. гарчанде тими миллии Ҳиндустон бештари вақт дар бозиҳое ки мо муқобили ин тим доштем дар адабандии фифа назар ба мо дар мавқеъҳои поёнтар қарор дошт, аммо агар кулли саҳифаҳои таърихи рақобатҳои Тоҷикистону Ҳиндустонро варақгардон кунем, инҷо боз як ирсоли дигар ба ҷаримагоҳ ва бубинед Салоҳиддин Эргашев ба қафо баргашта чӣ гуна кӯмак мекунад. мо дар маҷмӯъ зидди Ҳиндустон он қадар бартариам надорем дӯстони гиромӣ дар бозиҳои байни худӣ. ҳатман ба ин мавзӯъ бармегардем. вале ҳоло таваҷҷӯҳ хоҳем кард ба оне ки чӣ гуна дастаи Ҳиндустон ин ҳуҷуми худро ҷамъбаст кунад. аз авт тӯбро ба бозӣ даровардан айни замон яке аз унсурҳои бисёр муҳими пайдо кардани имкониятҳои голзанӣ ҳам ба ҳисоб меравад ва бубинед айнан дар талоши ҳамин гуна фурсат ҷӯии худ бозигарони Ҳиндустон комёб ҳам шуданд қисман ва ҳатто кор то иҷрои зарбасӯи дарвозаи мо омада расид. бубинед дар ин муборизаҳо чӣ гуна футболбозе ки он қадар қаду қомати баланд надорад, Викрам Партап Синх комёб шуд, баъдан ҳамдастаи ӯ зарба зад ва Рустам Якимов ҳамон зарбаро бартараф кард. нахустин зарбаи кунҷӣ дар бозии имрӯза. Чангте тӯбро ба бозӣ медарорад. идомаи ҳуҷуми бозигарони Ҳиндустонро мебинем ва тӯб ба даст расидааст. маҳз ин чизро ба эътибор гирифт сардовар Аскар Наҷафуллоев. сараввал тӯб ба даст расид, баъдан қоида вайронкунӣ буд. биёед бубинем. рости аз ин саҳнаи такрорӣ ин чизро дақиқан мову шумо дида натавонистем, вале ба ҳар ҳол бовар мекунем ки довар дурусту бехато дида тавонист. азбаски бозиҳои байналмилалии рафиқона ҳастанд ва дар як муддати кӯтоҳ ду бор ду даста байни ҳам нерӯ месанҷанд, ҷои таъкид аст ки дӯстони гиромӣ ҳайате ки барои мисол имрӯз аз дақиқаҳои аввал вориди майдон шуд, метавонад куллан тафовут дошта бошад аз он ҳайате ки рӯзи 9 июн дар баробари Ҳиндустон саф меоварад.
ва яке аз эътирозҳои асосие ки ба аксари истиҳоди мураббиёни қаблӣ аз сӯи коршиносон ва мухлисон алоқамандони футболи меҳан буд ин аст ки ҳатто дар бозиҳои байналмилалии рафиқона, дар бозиҳое ки озмоишӣ ҳастанд, санҷишӣ ҳастанд, онҳо ба бозигарони ҷавон, ба истеъдодҳое ки медурахшиданд имконияти бозӣ карданро хело ва хело кам медоданд. фикр мекунам Игор Ангеловский ва ёварони ӯ аз ин ҷиҳат хулосаҳои зарурӣ мебароранд. муҳимтар аст ҳама вақте бозигарони ҷавон ҷалб карда мешаванд ба тими миллӣ, бояд маҳз дар ҳамин гуна бозиҳо онҳоро санҷанд. офсайд аст инҷо ва имкон диҳанд то онҳо низ ҳунару маҳорати худро нишон диҳанд. бори дигар таъкид мекунам, аз оне ки мо дар бозиҳои ҳассосу муҳим баъдан бидуни оне ки ҳамдигарфаҳмии хуби бозигаронро ба роҳ монда бошем, бидуни оне ки таҷрибаи хуби бозиро дар ҳайат онҳо пайдо карда бошанд, чунин футболбозонро сафарбар мекунем, беҳтар аст дар ҳамин гуна бозиҳои санҷишӣ ва байналмилалии рафиқона ҳатман имконият диҳанд ба бозигарон ва онҳо дар навбати худ собит кунанд ки то куҷо арзанда ҳастанд барои бозӣ кардан бо пироҳанҳои тими миллӣ. инҷо аз канори чап партофти навбатии тӯбро мебинем. хело фаъол аст Лилиан Зуала Чангте ва дар лаҳзаи қаблӣ маҳз ирсоли тӯб аз ҷониби бозигари шумораи 7 аз ҳайати дастаи Ҳиндустон дида шуд. аутро ба мавқеъ равон кардан футболбозони Ҳиндустон ки онҷо тақрибан шонсе барои ба даст овардани тӯб барояшон вуҷуд надошт. ва ба ин тартиб Меҳрубон Каримовам ба пуррагӣ бо бадани худ тӯбро маҳкам кард ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. Ваҳдат баъд аз як чархиш тӯбро ба маркази майдон равон мекунад ва пеши роҳи Шеридин Бобоевро бозигарони Ҳиндустон гирифтанд. аз охирин бозие ки тими миллии кишварамон дар баробари дастаи мунтахаби Филиппин дошт рӯзи 31 март. албатта як муддати муайян гузашт, аммо дӯстони гиромӣ бо сабаби оне ки рӯзҳои фифа дар ин байн набуданд, дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам имкони ҷамъ шудан надошт ва имкони баргузор кардани бозиҳо набуд. федератсияи футболи кишвар ҳам тасмим гирифтааст то аз ҳар як рӯзҳои фифа ба таври зарурӣ ва дуруст истифода бурда дар умум як қатор бозиҳои байналмилалии рафиқонаро то оғози ҷоми Осиё ки моҳи январи соли 2027 аст ба роҳ монад ва аз рӯи хабарҳои охирин дар рӯзҳои фифа моҳи сентябр тими миллии моро бозиҳо бо иштироки дастаҳои аврупоӣ интизор аст. фоизи тӯбдорӣ 54/46%. баъзе эътирозҳо ҳастанд дар мавриди он ки чаро мо бо дастаҳои осиёӣ танҳо бозиҳои рафиқонаи худро доир мекунем, аммо бояд бигӯем Игор Ангеловский ҳам ба ҳамин савол қаблан посух дода буд ва ӯ ишора кард ки азбаски мо дар ҷоми Осиё иштирок мекунем ва ҳарифонамон ҳам дар тамоми мусобиқоти осиёӣ табиист ки аз ин қитъаи паҳновар ҳастанд, бозӣ кардан бо дастаҳои осиёӣ дар рақобатҳои рафиқона ҳеҷ бадӣ надорад. аммо ӯ ҳам таъкид кард ки ҳатман дар ҷустуҷӯи рақибони муносиб аз қитъаҳои дигарам ҳастанд ва ҳатман талош мекунам то дар ин замина таҷрибаи мукаммале ҳангоми бозиҳои муҳими байналмилалӣ бо дастаҳои аврупоӣ барои мисол ҳосил шавад. ҳамлаи охирини роҳандозикардаи футболбозони мо чандон ҷолиб набуд ва тӯбам дидед зуд аз майдон берун шуд. футболбозони дастаи Ҳиндустон ҳоло ҳамлаи навбатии худро ба роҳ мемонанд. зуду сари вақти пеши роҳи Чангтеро Ваҳдат Ҳанонов гирифт
ва мас ҳамон ҳаракати ӯ бисёр дақиқ ва айни муддао буд дар лаҳзаи қаблӣ, зеро ҳангоме ки тӯбро мехост қабул кунад Чангте зуд дахолат кард ба вазъият ва Ваҳдат тавонист ҳолатро бартараф намояд. Паси Ваҳдат ба марказ, инҷо боз ба худи ӯ тӯбро бармегардонанд ва бинед чӣ гуна фаъол ҳастанд ҳар ду дифоъгари канори Табрез Исломов аз канори чап ва Ваҳдат аз канори рост. ҳоло Табрез паси ӯ идомаи ҳуҷумро мебинем. Партофти тӯб сурат мегирад, аммо ин вазъият бартараф карда шуд аз сӯи дифоъгарони дастаи мунтахаби Ҳиндустон. тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист Алишер Шукуров. ба ин лаҳза акнун тавре мебинед Алишер Шукуров тӯбро зада аз майдон берун меҳад. кӯтоҳ дар мавриди ҳайати дастаи мунтахаби Ҳиндустон мехостам гуфта гузарам. дӯстони гиромӣ, кулли бозигароне ки ба ҳайати мунтахаби мазкур даъват шуданд аз лигаи дохилӣ ҷалб шуданд. албатта ҳузури дастаҳои кӯтарин мисли Бенгалуру, Ҷамшедпур, Гоа, Мумбай Сити, Панҷоб, Одиша, Ист Бенгал ва чанде аз тимҳои дигар ҳастанд. талошҳои навбатии бозигарони Ҳиндустонро мебинем. хело зиёд инҷо мубориза ҳам сурат мегирад ва баъдан қоидаи бозӣ вайрон шуд. корти зард. ҳоло аз табибон хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд. Эдмунд Лалриндика ба ин тартиб дар лаҳзаи қаблӣ корти зард гирифт. хуб ҳоло мебинем ки бале ба ҷоғи Меҳрубон Каримов инҷо зарба задааст. бори дигар диданатон мумкин аз ин зовияи дид беҳтар ба назар мерасад. хуб бо Меҳрубон ҳамаш хуб аст, ӯ бозиро давом дода метавонад. Меҳрубон айни замон дар ҳайати дастаи Равшани Кулоб бозӣ мекунад. хело бозии хубу устувор ҳам дар чанд даври охир нишон дод. аслан ӯро қаблан ҳам ба дастаи мунтахаби кишвар ҷалб мекарданд, замоне ки дар кишвари Гурҷистон буд, вале он замон камтар ӯро мо дар ҳайати тими миллии кишвар мебинем. бештар аз ҳайати захиравӣ ба майдон меояд. гузариши навбатии бозигарони мо аз канори чап натиҷа намедиҳад, вале зуд ба қафол баргашта Шеридин Бобоев хост дар прессинг иштирок кунад. ин талошҳои ӯ натиҷа надоданд. Ҳиндустон бубинед хело зуд аз прессинги мо берун мешавад ва бештари вақт ҳам партофтҳои кӯтоҳ ва ҳам партофтҳои тӯлоние ки ба якдигар иҷро мекунанд дидан мумкин аст ки бехато мераванд. бори аввал нест ки ба ин тартиб Ваҳдат каме мувозинатро аз даст медиҳад. ва инҷо акнун ба канори муқобил тӯбро равон кард Ваҳдат Ҳанонов. Алишер Ҷалилов тӯбро мегузорад ба Салоҳиддин Эргашев ва бубинед мавқеъҳоро чӣ гуна иваз карданд бозигарони мо. акнун Салоҳиддин ба канори чап рафтааст ва Шервонӣ ба канори рост омад.
мо мехоҳем ё на бозӣ кардан дар канори хатти дифоъ аз оне ки дар хатти дифоъи марказ бозӣ мекунад футболбоз хело тафовут дорад, чунки пайвастшавиҳои доимӣ аз канор ба хатти ҳуҷум доимо ҳам дар ҳамла ҳам дар дифоъ фаъол будан талаб карда мешавад ва ин қувваву нерӯи зиёдеро талаб мекунад аз футболбоз. аз ин рӯ метавонем бигӯем барои ваҳдат ва табрез имрӯз осон нахоҳад. аммо футболи касби баландтарин имшаб рӯз ин чизро талаб мекунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. хато буд аз сӯи Салоҳиддин Эргашев. як бори дигар метавонед бубинед. Дер кард Салоҳиддин, инҷо маълум буд. валакай туп аз назди ҳамлагари дастаи Ҳиндустон Викрам Партап Синх дур шуда буд. вазъияти стандартии навбатиро мебинем бо иштироки бозигарони дастаи Ҳиндустон. баъзе аз ирсолҳо аз вазъиятҳои стандартӣ агар аҳамият бурда бошед чандон баланд нестанд, вале дар муборизае ки мебаранд бозигарони ҳинду пайваста кӯшишашон барои он аст ки ҳатман ирсоле ки аз ҷониби ҳамдастаашон сурат гирифтааст онро соҳибӣ кунанд. мавҷи дуюми ҳамла роҳандозӣ мешавад. инҷо бархурди ду футболбоз буд, аммо аз ҳар ду ҷонибам ягон қоида вайронкунӣ дида нашуд. Шукуров пас медиҳад ба Шервонӣ. Мабадшоев бо туп. пас ба марказ. эҳсон бозам Шервонӣ ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. ё на мазарат мепурсам, қоидаи бозӣ вайрон нашудааст, балки афсайдро ба фикрам ба эътибор гирифт довар. бале, ҳолати нобозӣ ба ин тартиб ба ҳисоб гирифта шуд. умуман аз сайфҳои таърихи рақобатҳои байни худи Тоҷикистону Ҳиндустон агар ёд дорем, пас ҷои ёдоварист ки дар баъзе аз сарчашмаҳо тавре таъкид мешавад, то 8 бозӣ миёни ин ду мунтахаб сурат гирифтааст, аммо дар бештаре аз маълумотҳои саҳеҳе ки қайд шудаанд 7 бозӣ дарҷ гардидааст. дар онҳо Тоҷикистон 3 ғалаба дорад, Ҳиндустон 2 то ва 2 бозии дигар мусовӣ ҷамъбаст шудааст. аввалин бозӣ ҳам миёни ин ду дастаи мунтахаб ҳанӯз дар соли 2008 буд. вақте рӯзи 1 августи соли 2008 ин ду дастаи мунтахаб дар доираи ҷоми даъвати конференсияи футболи Осиё бо ҳам рӯбарӯ шуданд. сараввал дар гурӯҳ бозӣ сурат гирифта буд. онҷо 1-1 мусовӣ рақобати мо хотима ёфт. Юсуф Рабиев аз саҳати мо гол зад, баъдан иштибоҳан Алишер Тӯйчиев ба дарвозаи худ гол сар дода буд, яъне автогол ба номи ӯ навишта шуд, ба номи дарвозабонамон, ва баъдан дастаҳо боз дар финал бо ҳам рӯбарӯ шуданд ки онҷо Ҳиндустон 4-1 ғалаба кард ва 3 голро Сунил Четри, футболбози дастони тими миллии Ҳиндустон, ки яке аз бозигароне аст ки солиёни зиёд бо пиранҳои ин тим бозӣ карда, ҳатто бо ба истлоҳ дарозумрии худ дар футболи дунё мавқеъ ва ҷойгоҳи хосаам дорад, ба ҳадаф расонад. қоида вайронкунии навбатиро мо дидем. андаке нофаҳмӣ байни бозигарон ҳам ба миён меояд. биёед таваҷҷӯҳ кунем. бале, зидди
Шервони Мабачуев аслан дар ду ҳолат чунин ба назар мерасад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳолати аввалро сарфи назар кард довар, аммо ҳолати дуюм аллакай маълум буд ки он ҷо бо қувваи худ ба Шервонӣ бархурд дошт футболбози дастаи Ҳиндустон. ба ин тартиб аввалин ғалабае ки дастаи мунтахаби мо дар баробари Ҳиндустон ба даст овард баъдан дар соли 2012 иттифоқ афтод ва бозам дар мусобиқаи ҷоми даъвати конференсияи футболи осиё дар худи непал дар шаҳри Катманду бозигарони мо ғалаба карда буданд бо голҳои задаи Аҳтам Ҳамроқулов ва Нуриддин Давронов. аз соли 2008 то 2019 дар маҷмӯъ 6 бозӣ миёни ин ду дастаи мунтахаб сурат гирифта буд. баъдан 6 сол мо бозиҳои байни худи Тоҷикистону Ҳиндустонро надидем. соли гузашта дар доираи мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ Ҳиндустон ба ҳайси яке аз тимҳои меҳмон иштирок кард. аввале тавре гуфтем мо 2-1 бохта будем ва инак имрӯз боз дастаҳо ба масофи ҳам меомад. ва боз як бозии дигар моро рӯзи 9 июн ҳам интизор аст. зӯи ҷурабоев андаке дар қабули тӯб иштибоҳ кард, вале баъдан тавонист ба тӯб аввалин шуда расаду ба канор паст яд. дасти дарвозабон Рустам Ятимов ҳоло бозигарони мо кӯшиш доранд аз нав ҳамларо ба роҳ монанд. Меҳрубон Каримов иштибоҳ мекунад ва дар ин мубориза хело хуб ҳаракат кард Алишер Шукуров. ба фарқ аз ҳайати Ҳиндустон ки гуфтем кулли бозигарон аз чемпионати дохилӣ ҷалб шуданд, дар тими миллии мо албатта вазъият хело фарқ мекунад. ҳамагӣ аз 5 дастаи лигаи олии бозигарон ба тими миллӣ ин бор даъват шуданд. бештарини даъватшудаҳо 7 нафар аз Истиқлоли Душанбе ҳастанд ва баъдан дастаҳои ҳосилоти Фархор, Регартадази Турсунзода, Равшани Кулов ва Вахши Бухтар тимҳое ҳастанд ки бозигаронашон ба тими миллӣ ҷалб шуданд. дар ин баробар албатта бозигарон аз бошгоҳи хориҷӣ боқимондаашон даъват шуданд ва дар маҷмӯъ агар бигирем 26 нафар ба ҳайати тими миллии кишварамон барои иштирок дар ин бозиҳо ворид гардиданд. тӯб аз майдон берун шуд, аммо аз байни ин 26 нафар 3 нафарро мо имрӯз дар феҳристи бозигарони эҳтиётӣ даста намебинем. Абдулло Шарипов дифогари Регартадас ки бори аввал ба тими миллӣ даъват шуд, ба феҳристи ниҳоии иштироккунандагони ин бозӣ дохил нашуд. ҳамчунин Далер Шарипов ҳамлагари дастаи Истиқлол ва Ҷамшед Махсумов нимофисетгари дастаи Равшани Кулов. ин 3 нафар ба феҳристи ширкчони ин дидор ворид нашудаанд. ва бинед дар қатори мухлисони маҳаллӣ имрӯз сайёҳони хориҷӣ ҳам ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд барои тамошои ин бозӣ ва дар қатори мухлисони мо дар он секторе ки аслан гурӯҳи мухлисони ашаддии тими миллии кишвар қарор доранд, онҳо ҳам як ҷо ҳамроҳи мухлисони дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз дастаи Игор Ангеловский пуштибонӣ карда истоданд. ҳамчунин фаромӯш намекунем ки дар кишвари мо хело зиёд донишҷӯёни ҳиндустонӣ таҳсил мекунанд. табиист ки як миқдори муайяни онҳо имрӯз ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд барои дастгирии тими миллии Ҳиндустон.
توپ در اختیار فوتبالبازان ما باقی ماند. مهربان کریمов фоизи тӯбдории 57 бар 43%. андаке фоизи тӯбдории бозигарони мо беҳтар шудааст. шукуров дар лаҳзаи тӯбро қабул кардан андаке иштибоҳ кард ва баъдан бубинед дар ин мубориза дар ниҳояти кор ӯ ноком мешавад, чун тӯбро аз шукуров бозигарони ҳиндустонӣ гирифтанд. ва фишороварии бозигарони мо бубинед ба чӣ қариб буд оварда расонад. خب футболбозоне ки аз бошгоҳи гуногуни хориҷӣ ба тими миллӣ даъват шуданд: рустам ятимов аз ростови русия, зоир ҷурабоев аз дастаи суғдиёни ҷиззах аз ӯзбекистон, раҳматшур раҳматзода аз дастаи псим йогакартаи индонезия, парвиз умарбоев аз дастаи локомотив пловдиви булғористон, эҳсони панҷшанбе бо ҳамроҳии шерлони мабадшоев аз дастаи теренгануи малайзия, алишер шукуров аз қизилқуми ӯзбекистон, ҷоваҳдат ҳаномов каме осеб мегирад ва берун аз майдон ба ӯ кӯмак мекунанд, шаҳром самиев аз дастаи алкармаи ироқ ва шериддин бобоев аз дастаи псим макасари кишвари индонезия. бубинед чӣ гуна вазъияти хатарнок дар ин байн ба миён меояд бо иштироки футболбозони дастаи ҳиндустон ва мо аз канор ирсоли тӯбро мебинем. сипас пешдастии футболбозии дастаи ҳиндустон ва зарбаи бо сар задаи эдмунд лалриндика. хело хатарнок буд зарбаи бо сар задаи ӯ. тӯб ба тири дарвоза расида аз майдон берун шуд. рости рустам ятимов ҳам шояд фикр кард ки он зарба хато меравад, аммо амалан тавре мо дидем ин аз ҳама имконияти хатарноктарине буд ки дастаи ҳиндустон то ин лаҳза дар ихтиёр дошт. дар навбати худ дастаи мо баъд аз созмон додани ҳамон вазъияти ягонаи хатарнок ки боиси таъини пеналти шуд, дигар имкониятҳои хуби голзаниро то кунун ба вуҷуд наовардааст. яъне дар созмондиҳии вазъияти хатарнок ва ба вуҷуд овардани имкониятҳои хуби голзанӣ мо воқеан ҳам танқисӣ мекашем. баръакси мо ҳиндустон имкониятҳои хуберо дар ин байн дошт ва ҳатто метавонем агар аз нигоҳи фурсатҳои голзанӣ баҳо диҳем, то ҳамин лаҳза қайд намоем ки ҳиндустон имкониятҳояш бад набуд. фурсатам буд то ҳатто ҳисобро баробар кунанд. шояд баъд аз ин андаке бозигарони мо фаъолтар мешаванд, зеро аз тими миллии кишвар бозии беҳтару хубтар ва ҳунарнамоии ҷолибтарро мухлисон интизоранд. инҷо боз як ирсоли дигар ва бубинед ки ин бор акнун рустам ятимов боз ҳам наҷот медиҳад. ин бори аввал нест ки рустам дар рафти рақобати имрӯза вазъиятҳои мушкилтаринро бартараф карда истодааст ва андар якдигар бозӣ кардан дар канор, сипас партофти дақиқ ба дохили ҷаримагоҳ ва бар замин дар қабати дуюм аввалин шуда бехато ба тӯб расидану зарба задан аз сӯи футболбозони дастаи ҳиндустон. ҳамаи инро агар мо ба эътибор бигирем, саволҳои зиёде ба футболбозони хатти дифоии тими миллии кишвар пайдо мешавад ки чӣ гуна онҳо иҷозат медиҳанд ҳариф ба ин осонӣ фурсатҳои бисёр хубу имкониятҳои беҳтарини голзаниро созмон диҳад. қадду қомати баланд надоранд бозигарони ҳиндустонӣ, аммо агар аҳамият дода бошад бисёр чобук ҳастанд, бисёр чунин ба назар мерасад ки суръати баландам доранд. тӯбрабои навбатӣ дар маркази майдон, фурсат барои футболбозони дастаи ҳиндустон пайдо мешавад. идомаи ҳуҷумро мебинем.
вазiyati xatarnok аст инҷо. Чӣ фурсате! бениҳоят барои мо лаҳзаҳои ҷиддии озмоишӣ ҳастанд ва аз дур акнун зарбаи задаи Ҷексон Синх ба назар расид. аммо худи ҳамларо чӣ гуна ба роҳ монданд. як футболбоз аз байни пойҳояш тӯбро мегузаронад. ин макартон Луис Никсон буд. ва ӯ фикр кард ки ҳамдастаи дигараш аз паси ӯ омода аст барои зарбазанӣ ва дар мавқеи беҳтар қарор гирад. аммо ба вақти мо чунин набуд. вагарна ки медонад аз чунин масофаи наздик аз дохили ҷаримагоҳ зарбаи қавие ки эҳтимолан росуи дарвозаи Рустам Ятимов ҷиро мешуд ба чӣ оварда мерасид. баҳдад ва шабиҳ ба ҳуҷум ҷои ирсоли тӯбро мебинем, аммо чандон дақиқ нест. ва ин вазиятро Сандеш Ҷинган бартараф кард. тӯб аз майдон берун карда мешавад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мо. зарбаи кунҷӣ баробар шуд. ин нахустин зарбаи кунҷӣ футболбозони дастаи мо дар рафти дидори имрӯза аст. каме нофаҳмӣ байни бозигарон. аз ин хотир сардовар Аскар Наҷафуллоев маҷбур аст дахолат кунад. акнун иҷозат ҳаст. эҳсони Паншанбеев ва ирсоли тӯб аз сӯи ӯ дар қабати дуюм. ваҳдат комёб буд, аммо зарбаи задааш мову шумо тавре мебинем хато меравад. вақти асосии нимаи якум ба хотимаи худ наздик мешавад. каме нофаҳмӣ байни бозигарон. танҳо 1 дақиқа вақт илова карда шуд. албатта ваҳдат хатои худро мефаҳмад ва фикр мекунам узрам пурсидааст футболбози ҳариф. идомаи фишори футболбозони дастаи Ҳиндустонро мебинем. бубинед боз ҳам тӯбро онҳо соҳиб мешаванд. мо ба пуррагӣ як ҳуҷуми ҳарифро бартараф накарда онҳо имконияти дуюмро дар назди ҷаримагоҳи мо ба вуҷуд меоранд. маҳз ҳамин омил бисёр хатарнок аст ва маҳз ҳамин омил моро ба фикр мебарад ки набояд ба чунин тартиб дар баробари ҳариф бозӣ кунем. хуб, ба ин тартиб нимаи аввали рақобат ҳам ҷамъбаст шуд. ҳисоб дӯстони гиромӣ 1-0 бар ивази голи ягонае ки аз пеналти дар дақиқаи 9 футболбозони тими миллии кишвари мо ба ҳадаф расонданд. пешсафиро дар ин бозӣ нигоҳ мекунем. аммо вобаста ба бозӣ тавре гуфтем саволҳо зиёд ҳастанд. умедвор мешавем ки баъзе аз онҳоро дар нимаи дуюм истиёди мураббиён бо роҳбарии Игор Ангеловский бартараф карда метавонанд. голи ягонаро Шеридин Бобоев аз пеналти дар дақиқаи 9 ба ҳадаф расонд. ҳоло бошад танаффус.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما با ورزشگاه تالکو آرینای شهری ترسونزاده برمیگردیم تا نیمه دوم رقابت بین المللی رفیقانه رو با اشتراک دسته‌های منتخب تاجیکستان و هندوستان منظور شما کنیم. طور می‌بینید با شروع قسم دوم در حال در هیئت تیم ملی ما یک تغییرات صورت گرفت. از میان بازیگران هیئت احتیاطی علی جان کرامت‌الله‌زاده به جای وحدت حنونов به میدان برآمد و اکنون در قسم دوم خواهیم دید که علی جان چگونه بازی میکند. اصلا شاید سببی اساسی از میدان گرفته شدن وحدت حنونов با آسیب گرفتنی هم رد داشته باشد، زیرا در رفت قسم یکم حالت‌هایی بودند که با او کمکی طبی رسانیدند و هم اکنون هم به جای وحدت علی جان کرامت‌الله‌زاده بازی رو دوام میدهد. در مجموع هیئت دسته رو برای قسم دوم بار دیگر برای شما معرفی خواهیم کرد. رستم یتیمов در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع در مرکز زهیر جورابویف با همراهی نهروبان کریمов هستند. از دو کنار تبریز اسلامov و علی جان کرامت‌الله‌زاده بازی میکنند. در خط نیم محافظه ما احسان پنجشنبه رو در یک جایگی با علیشیر شکورov در مرکز میبینیم. کمی پیشتر از اونها علیشیر جلیلov، صلاح‌الدین ارگاشov و همچنین شیروانی مابچوف بازی دارند. اینجا فرصتی بسیار خوبی ادامه دادن حمله پیدا میشود و ضربه زده صلاح‌الدین ارگاشov برطرف کرده شد. پاسی خوبی رو با او روان کرده بود در لحظه قبلی شیروانی مابچوف، اما صلاح‌الدین در قبول توپ اندکی اشتباه کرد و معتبر دیدیم بازیگران حریف توانستند زود پیشروی او را محکم کنند. در نقش حمله‌گری مرکزی شیرالدین بوبویف در مجموع میتوانیم بگیم تریجوگی شوی دسته ما 4-2-3-1 از سرمربی ایگور انگلوسکی از مکدونیای شمالی و مقدونیای شمالی. دومین ضربه کنجی فوتبالبازان ما این بار توسط بازیگزاری توپ به بازی درآورده شد. علیشیر جلیلov ارسال توپ را از سوی او میبینیم. ضربه با سر اجرا کرده ای علی جان کرامت‌الله‌زاده، اما در حالت قبلی طور دیدید ضربه بلند و نوانیق بود. در هیئت دسته هندوستان کسی عوض نشده است. هیئت این تیم از بازیگران زیرین عبارت است. باری دیگر حالا ما شما ضربه با سر زده علی جان کرامت‌الله‌زاده را تکرارا دیدیم. در خط دروازه گروپریت سینگ سامپو که همزمان کاپیتان دسته است بازی میکند. دفاعگران آکاش میشرا رقم 6، رقم 5 سندش جینگان، رقم 2 راهول شانکار بهکه، رقم 21 نیهیل پوجاری. نیم محافظتگران رقم 15 مکارتن لوئیس نیکسون، رقم 7 لیلیان زوالا چانگته، رقم 8 جکسون سینخ، رقم 19 ریکی جان شابون. حمله‌گران رقم 10 ادموند لال ریندیکا و رقم 9 ویکرام پرتاپ سینخ. سرمربی خالد احمد جمیل از هندوستان. البته رو به مسافه دور و به خطا پرتاب میکنند فوتبالبازان هندوستانی. ما در قسم یکم چنین حالت رو دیدیم و اینجا نیز همین گونه و ببینید توسط چنین حالت ها برای خود وضعیت خطرناک هم سازمان میدهند فوتبالبازان دسته هندوستان. ادامه تلاش‌های آنها توپ در اختیاری دسته مذکور باقی میماند. جوی تاکید است که تنها در رفت قسم اول آنها سه فرصتی بسیار خوبی رو در دست دروازه رستم یتیمov به وجود آوردند. دو ضربه رو رستم برطرف کرد، یک ضربه دیگر به تیر دروازه ما برخورده از میدان بیرون شد. من اگر بگیریم از نگاه بعضی از معلومات‌های آماری در قسم یکم ما نسبت به حریف برتری داشتیم، ولی بیوسته خودی بازی رو در مجموع تحلیل کنیم. شماره ضربه ها 3-4 هندوستان پیش صف بود. ضربه راست 1-3 آنها برتری داشتند.
аз ин ду омили муҳим хулосагирӣ карданамон мумкин аст ки ҳиндустон аслан бозии бад нишон надод. фоизи тӯбдорӣ бошад ба нафи мо буд 56 бар 44% дар анҷоми қисми аввал. коршиносон ба хулосае расиданд ки ҳамин гуна бартарӣ дар фоизи тӯбдорӣ насиби футболбозони мо шуда буд. аммо тавре гуфтем ба бозие ки тими миллии мо нишон дод дар қисми аввал баъзе саволҳо буданд. ҳатман бозии беҳтару хубтарро мо дар қисми дуюм аз шогирдони Игор Ангеловский интизор ҳастем. мураббӣ нав аст, бо фалсафаи худ омадааст ба тими миллии кишварамон. 6 сол бевосита сармураббии дастаи мунтахаби кишвараш буд аз 2015 то 2021 ва муҳимтарин дастоварде ки дошт тими миллии мақдумаи шимолиро ба марҳилаи ниҳоӣ ҷоми аврупо бард ин мураббӣ. аммо тавре гуфтем қаблан ҷои соли ту бо асои Салоҳиддин Эргашев мебинем. баланд ҷаҳидани шервонӣ натиҷа надод. Табрез боз як партофти дигарро равон мекунанд. дар қабати дуюм футболбозони мо хуб бозӣ мекунанд. зарба бо сар ҳам инҷо ҷолиб буд, аммо тавре дидед зарбаи задаи Шеридин Бобоевро дарвозабони ҳариф бартараф кард. ҳоло офсайд ба қайд гирифта мешавад дар ҳуҷуми охирине ки ҳиндустон дошт. мо шумо дар ин байн саҳнаи такрории ҳуҷуми тими миллии кишварро мебинем. бубинед фурсат чӣ гуна хуб буд. ду нафар тайёрӣ медиданд. шервонӣ мехост бо пой зарба занад, аммо Шеридин пешдастӣ карду бо сар зарбаро равон намуд. каме дигар агар ба канор равон мекард зарбаро Шеридин, пас аз эҳтимол дур набуд ки мо шумо дар ҳамон лаҳза ҳолати боз ҳам мушкилтареро барои дарвозабони ҳариф Гурприт Сингҳ Сандҳу медидем. паси Шервонӣ инҷо ба ҳамдасташ, инҷо идомаи ҳамла ҳам бисёр ҷолиб аст бо иштироки футболбозони мо. дар лаҳзаи қаблӣ умуман офсайд набуд. инҷо Шервонӣ аз удаи кор ба пуррагӣ набаромад ва баъдан ирсоли тӯб бенатиҷа ҷамъбахш мешавад, чун тӯб аз майдон берун шуд баъд аз партофти Табрез Исломов. ғайр аз голе ки мо дар нимаи якум аз пеналти задем, дигар вазъиятҳои хатарноки ҷиддӣ ба миён наомаданд. аз ин хотирам тавре гуфтем саволҳо дар мавриди оне ки чӣ гуна бозӣ мекунад ва чӣ тавр бозӣ мехоҳад дастаи мо ба дарвозаи ҳариф роҳ пайдо кунад. зиёд пайдо шуданд ки ба онҳо мо посухро дар қисми дуюм қисман пайдо ҳам шояд кунем. боз як мавриди дигаре ки офсайд ба қайд гирифта мешавад аз сӯи доварон. тавре медонед бо қарори нави фифа дар бозиҳои байналмилалии рафиқона акнун мумкин аст то 11 футболбозӣ вазъ карда шавад. ин чиз расман акнун иҷоза дода шудааст, аммо дастаҳо бо дар назардошти оне ки байни ҳам чӣ гуна ба мувофиқа мерасанд пеш аз бозӣ хулосагирӣ мекунанд ва миқдори ниҳоии бозигароне ки дар як рақобат иваз кардан мумкин аст метавонанд байни ҳам маслиҳат кунанд ва дақиқ кунанд. дар ин бозӣ то 7 нафарро иваз кардан мумкин. Шервонӣ ба Табрез футбол баргардон, паси Табрез ба марказ. инҷо футболбозони мо футбол нигоҳ медоранд. вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд. фурсати зарбазанӣ дар ниҳояти кор пайдо нашуд. ҳолатро тавре дидед Сандеш Ҷинган бартараф кард. футболо аз нав аз авт тӯб ба бозӣ дароварда шуд. идомаи талошҳои бозигарони дастаи мо дар лаҳзаи қаблӣ самар наовард, аммо хело бо ҷуръатона, хело фарқкунанда назар ба нимаи аввал бозиро тими миллии мо дар қисми дуюм шурӯъ кард. чунки бубинед дар прессингро овардан, дар дуруст баромодани созмондиҳии ҳамлаҳо, дар ҳамдигарфаҳмӣ беҳбудиҳо дида мешавад. умедвор мешавем ки ин барои як муддати кӯтоҳ нахоҳад буд, балки ба таври доимӣ ҳамин гуна
фаули ва натиҷаи беҳтар аз сӯи бозигарони мо дар рафти нимаи дуюм ба назар мерасад. паси эҳсон ба канор. табрез инҷо акнун ба ҳуҷум пайваст кард шерёниро, аммо пешироҳи ӯро маҳкам карда буданд. пас ба канори рост аз сӯи шерёни мабачӯев. салоҳиддин эргашев идомаи ҳаракатҳои ӯ ва зарба мезанад инҷо салоҳиддин, аммо дар маҷмӯи вазиятро дарвозабон гуруприт синх сандҳу бартараф кард. то ҳамин лаҳза хело хуб бозигарони мо ҳаракат доранд. дар маҷмӯъ имкони ҳатто гузаштан аз маркази майдонро ба ҳариф тақрибан мо надода истодаем. баҳсу мунозираҳо бо сардовар идома дорад аз сӯи бозигарони ҳиндустон, махсусан маккартон луис никсон аз қарорҳои сардовар аскар наҷафуллоев. чандон қаноатманд набуд, аммо мо тавре дидем довар қисман ӯро ором ҳам карда тавонист. меҳрубон каримов ӯро аз майдон берун мекунад, вале баъдан ишора бар он дорад ки каме осеб гирифтааст дар лаҳзаи қаблӣ. хуб, бозиро давом дода метавонад меҳрубон. тавре гуфтем то 7 тағйирот дар ин бозӣ дар ҳайати ҳар кадоме аз ин дастаҳо мумкин. дар тими мо айни замон танҳо як нафар иваз шуд ва хоҳем дид дар идома киҳоро боз студии мураббиён иваз мекунад. дар ҳайати захиравӣ барои мисол аҳтам назаров аст, капитани асосии тими миллии кишвар ки 98 бозӣ дорад дар маҷмӯъ, агар дар ҳарду бозии байналмилалӣ рафиқона бо ҳиндустон иштирок кунад. пас аввалин бозигаре мешавад дар тарихи дастаи миллии кишвар ки аҳтам 100 бозӣ гузаронидааст. дер ё зуд ман фикр мекунам аҳтам ба ин нишондиҳанда мерасад. соли 2011 токунун бе танаффус бо кӯраҳои тими миллӣ ӯ бозӣ мекунад. баъд аз қоида вайронкунии қаблӣ инҷо вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони ҳиндустон. партофти туп натиҷа надод. боз як мавриди дигаре ки вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози моро аскар наҷафуллоев ба қайд гирифт. غیر از احتم نظرов албатта ҳастанд чеҳраҳои дигар ки дар бораи онҳо ҳам ман мехостам гуфта гузарам. инсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ ва футболбозони мо қисман ин ҳамларо бартараф мекунанд. акнун баъд аз зарбаи хатои бозигари ҳинду туп аз майдон берун шуд. парвиз умарбоев хело дертар ба ҳайати тими миллӣ омада пайваст шуд. аз дирӯз дар тамринҳо иштирок дорад. дар ин бозӣ ҳатто шояд мо дар қисми дуюм ҳам ӯро набинем, вале дар бозии баъдӣ ҳатман парвиз умарбоев шояд аз дақиқаи аввал ба майдон ворид мешавад. ва дар қатори ин бозигарони ботаҷриба чеҳраҳое ҳастанд ки бори аввал метавонанд бо кӯранҳои тими миллӣ ба майдон баранд. инҳо фаридун давлатов аз дастаи регартад аст ва ҳамчунин фурқон раҳимзода аз ҳосилот мебошад. фурқон қаблан ба тими миллӣ ҷалб мешуд, аммо бозӣ накардааст. фаридун давлатов бошад бори аввал ба тими миллӣ ҷалб шуд. эҳсони панҷшанбе барои қоида вайронкунии қаблӣ корти зард гирифт. натиҷа надод. идомаи
талошҳои бозигарони дастаи ҳиндустонро мебинем ва бубинед дар ҷанбаст бо як зарба хостанд берун аз ҷаримагоҳ ин ҳамлаи худро ба нуқтаи ниҳоӣ расонанд. Лилиан Зуала Чангте аз фаъолтарин бозигарони дастаи ҳиндустон дар рафти дидори имрӯз аст ки зарбаи қаблиро маҳсуб зад, аммо тавре дидед баланду ноаниқ буд. бо ёрии пасҳои кӯтоҳу миёна хостанд футболбозони мо аз прессинги ҳариф берун шаванд. қисман аз уда ин кор баромаданд, аммо Шервонӣ акнун қоидаи бозиро вайрон кард. тӯбро аз даст дод сараввал Шервонӣ ва баъдан маҷбур шуд қоидаи бозиро вайрон кунад. алиҷон кароматуллозода паси ӯ ба ҳамдастарояш дар идома бозигарони мо акнун ҳамлаи навбатии худро ба роҳ мемонанд. инҷо ирсоли туп бисёр хуб буд. Табриз Исломов, Алишер Шукуров, Меҳрубон Каримов, Зоир Ҷурабоев ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Ортизар ба футболбози рақами 9 дастаи Ҳиндустон ва Викрам Партап Сингҳ. як бори дигар мебинем. инҷо ҷои баҳсу мунозира нест. бо қаҳру ғазаб шояд барои он қоида вайронӣ қаблан зидди ӯ буд. дар лаҳзаи қаблӣ ӯ ба бозигари дигари мо дактар агар бигӯем бархӯрд. хуб барои баромадан ба майдон аллакай тайёрӣ мебинад Парвиз Умарбоев. барои контроли бозӣ дар маркази майдон беҳтар хубтар роҳандозӣ кардани бозӣ дар маркази майдон шояд будани ӯ зарурам ҳаст. инҷо партофти бисёр олӣ ва ҳисоб 2-0 мешавад. Меҳрубон Каримов ба задани ин гол муваффақ шуд. бениҳоят олӣ буд ирсоли туп аз вазъияти стандартӣ аз сӯи Алишер Ҷалилов ва зарбаи бо сарзадаи Меҳрубон Каримов боис бар он шуд ки мо нахустин голи ӯро бо пиранҳои тими миллии кишвар бубинем. ҳоло дӯстони гиромӣ ҳатман саҳнаҳои такрориро барои мо пешниҳод мекунам. Меҳрубон дар лаҳзаи қаблӣ хело олӣ дар дохили ҷаримагоҳ бозӣ кард. таваҷҷӯҳ кунед. ирсоли туп сурат мегирад. ӯ умуман дар ҳолати офсайд набуд. аз қафо ба мавқеи аз қабл шояд дар тамринҳо борҳо санҷида шудаи худ омаду бо зарбаи ҳадафмандонаи бо сарзадааш ҳисобро 2-0 кард. хуб ин лаҳзаҳо тағйирот дар тими миллии кишвар сурат мегирад. аз майдон гирифта мешавад нафаре ки голи аввалинро зад. Шеридин Бобоев ва ҳамчунин ҳамроҳ бо Шервонӣ Мабадшоев майдонро тарк мекунанд. ба ҷои онҳо Шаҳром Самиев рақами 22 ва Парвиз Умарбоев рақами 7 ба майдон мебаранд. Шеридин Бобоев ҷои таъкид аст ки панҷумин голи худро бо пиранҳои тими миллии кишвар ба ҳадаф расонд. дар маҷмӯъ акнун се тағйирот дар ҳайати дастаи мо сурат гирифт. хуб киҳо боқӣ монданд дар ҳайати захиравӣ? дарвозабонҳо Далер Азизов ва Муҳриддин Ҳасанов, дифогар Раҳматшоҳ Раҳматзода, ҳамчунин боз як дифогари дигар Ахтам Назаров бо ҳамроҳи Содиқҷон Қурбонов, нимуҳофизатгарон Амирбек Ҷурабоев бо ҳамроҳи Муҳаммадҷон Раҳимов ва ҳамлагар Фаридун Давлатов. инҷо вазъияти хатарнок аст пӯшиёки Ҳиндустон, аммо бубинед ин фурсат дурусту самарабахш истифода намешавад. зарбаи охиринро боз ҳам Чангте иҷро кард, аммо хело баланд буд. Меҳрубон дар қабати дуюм бозии хубу устувор нишон дод дар лаҳзаи қаблӣ.
خب اشاره‌های تبریز برای ما مهم بود که بستری مربیان چی رو میخواست برساند. شاید ایواز میکنن مهربان رو، چون پیش از این هم حالت بود که مهربان اشاره کرد که برایش آسان نیست. و یک بازیگر دیگر رو بالاتر نگفتیم، این فرقان رحیمزاده است. اصلا او هم در باشگاهی فعلی خود حاصلات فرخور بیشتری وقت باعث دفاعگر کناری بازی میکنه، اما او رو ما باعث نیم افسدگر کناری هم در بازی ها قبلا دیده ایم. او سوال پیدا می شود اگر مهربان رو واقعا هم ایواز کنند با جایش کی به میدان میبرد؟ ممکن است دفاعگری دیگری کناری به میدان برآورده شود و علی جان کرامت‌الله رو ما در مرکز ببینیم، چون که علی جان موسم گذشته در روشن، این موسم در استقلال در خط دفاعی مرکز بازی میکنه. یعنی او به مرکز میگذارد و در کناری راستی خط دفاع ما شاید نفر دیگر رو میبینیم. وریانت های دیگر هم هست، برای مثال صدیق جان قربانوف دفاعگری مرکزی در حد ذخیروی است. بازیگران نوعی دیگر هم هستند که میتوانند در کنار یا در مرکز خط دفاع بازی کنند. بعد از آسیب گرفتن مهربان واقعا هم اکنون او رو باید ایواز کنند. رحمتشو رحمتزاده رو هم باید فراموش نکنیم. حالا فکر میکنم من از او رو انتخاب کردم. بله، رحمتشو رحمتزاده رقم 13 به میدان میبراید. او شاید اکنون به کنار میرود و جای علی جان کرامت‌الله زاده. جای یادآوری است که رحمتشو رحمتزاده هم در چندین موقع بازی کرده میتواند. از روی معلوماتی که از خود این فوتبال باز قبلا دسترس شد، او در باشگاه فعلی خود حتی یک قسم بازی ها رو در نقش نیم افزایتگری مرکزی هم پشت سر کرده است. طور میدونید این زمان عضو دسته سیم یوگیاکارتای کشور اندونزیا است رحمتشو رحمتزاده. اگر با بازی قبلی که در حیاتی دسته المپیک کشور داشت توجه کنیم، او بیشتر در نقش دفاعگری مرکزی هم بازی میکنه. یعنی برایش هیچ مشکلی پیش نمیآورد این حالت. وضعیت خطرناک است، فرصتی بهترین، ضربه و گل. حساب 3-0 می شود. احسان پنجشنبه توانست که این لحظه ها حساب را دیگر کند. من نیمه دوم با یک روحیه و خواهش و اشتیاقی کلا دیگر به میدان برآمدن فوتبال بازان. این چیز رو ما در هر یک عمل و حرکت و جهد و تلاش های آنها دیدیم و این ثمره خود را آورد. دوستان گرامی، این گل نوبتی در دقیقه 68 زده می شود از سوی احسان پنجشنبه، اما خودی حمله براه مانده شده بسیار جالب و دیدنی هم بود. بار دیگر می توانید ببینید موج دومی حمله چگونه خوب براه مانده شد. ما علی جان کرامت‌الله زاده را می‌بینیم چگونه فاولانه به هجوم پیوست می شود. پرتوفتی گل‌آور محض به کرامت‌الله زاده نوشته شد. در اول چون به نظر رسید که احسان چندان خوب ضربه نزد، اما با وجود این برای یگان بازیگری دسته هندوستان امکانی برگرداندن همون ضربه نبود. بعد از چون رنگ گرفتنی بازی یک بار از تغییرات در حیاتی دسته هندوستان دیده می شود. مکارتن لوئیس، همچنین چانگته و همدسته دیگری او از میدان گرفته شدند که ما و شما طور میبینیم. به این ترتیب از حیاتی
захиравӣ се футболбози дигар дар ҳайати Ҳиндустон вориди майдон мешаванд. шонси навбатӣ барои дастаи мо пайдо нашуд. хуб, Маккартон Луис рақами 15, рақами 21 Нихил Пуҷари ва рақами 7 Лилиан Зуала Чангте аз майдон гирифта шуданд. ба ҷои онҳо Фарух Касам рақами 14, рақами 22 Нихил Барал ва рақами 18 Муҳаммад Кандуӣ ба майдон баромаданд. Марбоев ҳангоми пас будан хато кард. ва ҳуҷуми навбатии дастаи Ҳиндустон натиҷа намедиҳад. ман аз он фаъолӣ, аз он имкониятҳои голзание ки дар маҷмӯъ дастаи Ҳиндустон дар қисми якум дошт, дар нимаи дуюм ягон дараке нест. ва фикр мекунам инҷо бозигарони мо тавонистанд пеш аз ҳама роҳҳои ба ҳуҷум гузаштани ҳарифро маҳдуд кунанд ва тақрибан аз байн ҳам баранд. қоида вайронкунӣ бисёр дағал буд аз ҷониби бозигари мо дар лаҳзаи қаблӣ. рост ба пои ҳариф бар худ сурат гирифт. Фарух Ҳоҷӣ, Касам, Чаудҳари барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад. ва бубинед ки рост дарвозаи моро ба нишон мегирад дар ин лаҳзаҳо. دوستان گرامی، جای تاکید است که خب 10241 نفر مخلص برای دستگیری تیم ملی کشورمان امروز با ورزشگاه تالکو آرنای شهری ترسونزودا تشریف آوردند. فکر میکنم خیلی مقدار زیادی مخلصان هم آمدند و جای اعتراف است که قاعده بازی در این حالت ویران شد. در مجموع برای پذیرایی مخلصان از سوی فدراسیون فوتبال تاجیکستان در یکجایگی با مکانی که البته آن را میزبانی میکرد، کارهای بسیار خوب و نظر است دوامی چند روزی اخیر انجام داده شد. ما تبلیغات های وسیع را میدیدیم برای جلب مخلصان. برنامه فرهنگی طرحریزی شده بود پیش از آغاز این بازی و البته همچنین برای سفربر کردن مخلصان اتوبوس‌های جایگان از شهر دوشنبه تا شهر ترسونزودا تشکیل کرده شد که همه این عامل‌ها در مجموع برای جلب مخلصان تاثیر خاصه خود را هم رساند. خانه‌ها در تمام کشورهای دنیا این گونه عنعنه هست که بازی‌های دسته منتخب در شهر و نویای گروه صورت میگیرد در مضافات‌ها در منطقه‌ها و البته این یک امکانی خوب است برای ساختن شهرهای دیگر برای دستگیری تیم ملی. در ترسونزودا طور گفتیم باری آخر سال 2011 وقتی تاجیکستان با ازبکستان در مرحله انتخابی جام جهانی 2014 رقابت میکرد در یک گروه، تیم ملی ما بازی کرده بود. در این بین بارها دسته المپی، دسته نورسان، جوانان تا 20 ساله در همین میدان بازی کرد، اما هیچگاه تیم ملی دیگر بازی خود را برپا نکرد. بیشتری بازی خود را دسته منتخبی ما در دوشنبه گذرانیده است و یک قسم دیگر در حصار، اما قبلا تجربه بازی در
ورزشگاهی پختکوری شهری بختر، یعنی ورزشگاه خانگی دسته بخش. خب بازی‌ها در میدان 20 سالگی استقلالیت تاجیکستان در شهر بوستانی خوجند بودند. همچنین فکر میکنم جغرافیای برگزاری بازی‌ها باز هم وسیع میشود و در شهرهای دیگر از جمله کولاب و وحدت و پنجکент و استرافشان و دیگر شهرهای بزرگ فوتبالی در آینده با وجود آوردن اینفراساختوری ارزنده به چنین سطحی مسابقات حتما تیم ملی آنجا هم بازی‌های خود را دایر می‌کنند، مخصوصا بازی‌های بین‌المللی رفیقانه را. چون این یک عید است، یک تنتنه است برای ساکنان و مهمانان همان شهر نواحی در مجموع. حالا سه تغییرات دیگر یک بار صورت میگیرد. احسان پنجشنبه و علیشیر جلیلوف از میدان گرفته میشن. علیشیر به دستبندی کاپیتانی رو به احتم نظرف میسپارد. همچنین ما طوره میبینیم از هیئت ذخیروی فرقان رحیمزاده هم به میدان میبرد. با جای علیشیر شکوروف بازی رو دوام میدهد امیربک جورابویف. با جای احسان پنجشنبه فرقان رحیمزاده و با جای علیشیر جلیلوف احتم نظرف بازی خواهد کرد. بار دیگر دوستان گرامی برای ما و شما لحظه که گلی سوم ما چگونه زده شد، چگونه هجوم از اول تا با آخر راه اندازی شد با اشتراک دروازه‌بان رستم یتیموف سر کرده تا به نقطه نهایی آن نشان دادند. البته در این میچ چند بار مسئولین هندوستان کوشش کردند ارتباط رو بین بازیگران ما قطع کنند، ولی از اودای کار نبرآمدند آنها. به این ترتیب در مجموع اگر ما اهمیت دهیم دوستان گرامی خیلی خوب فرقان رحیمزاده این لحظه را تلاش میکند. در حتی دسته ما هفت تغییرات صورت گرفت، یعنی دیگر کسی رو مربیان عوض کرده نمیتوانند. پرتوفتی تبریز اسلاموف از کنار نتیجه نداد. و جوی تاکید است که فرقان رحیمزاده به این ترتیب اکنون امروز نخستین بازی خود را با پیرنهای تیم ملی کشور دایر می‌کند. باز یک ارسال دیگر با داخل جریمه‌گاه اما به نتیجه بود و در همان حالت طور می‌دیدیم که قاعده بازی هم غیرقانونی شد. از احتمال دور نیست احتم نظرف صدومین بازی خود را با پیرنهای تیم ملی کشور در هیئت اولیه شروع می‌کند ضد هندوستان. زیرا سرمربی ایگور انگلووسکی قبلا در نشست مطبوعاتی گفته بود که برای این بازی هیئت رو از قبل معلوم کرده است، ولی در بازی دوم تغییرات‌ها خواهند بود. این اشاره‌های خودی ایگور انگلووسکی بودند. پیشروی حمله نوبتی حریف گرفته شد. جای یادآوری است که فرقان رحیمزاده 25 آگوست سال 2009 تولد شده است و همگی 16 ساله میباشد. او اینجا ارسال نوبتی توپ از جانب بازیگران هندوستان در داخل جریمه‌گاه ما بود. چگونه حالت را به میان میآورد. رستم یتیموف مجبور شد با مشتش زده توپ را از جریمه‌گاه بیرون کند. خب به این ترتیب فرقان رحیمزاده یکی از جوانترین بازیگرانی میشود که با پیرنهای تیم ملی به اصطلاح دبیوت میکند یا نخستین بازی خود را میگذراند.
илова бар ин ӯ иштирокчии чемпионати осиё ва иштирокчии чемпионати ҷаҳон ҳам ҳаст. Нарӯшани қоидаи бозиро мебинем. ё на, танҳо аут ишора мекунад довар. каме ҳолати мушкил буд барои бозигари мо дар лаҳзаи қаблӣ ва бубинед акнун инҷо наздик буд каме бархурд ҷиддитар шавад. дар ҳол довар дахолат кард. ҳолате ки бисёр зебо фурқон раҳимзода тӯбро аз ҳариф мегузаронад ва ҷексон синх шояд аз алами оне ки чӣ гуна ба осонӣ ӯро бозигари мо гузашт дар ҳамон лаҳза мехост баъзе корҳои ноҷоам кунад, вале зуд тавре мо дидем довар аскар наҷафуллоев дахолат карда тавонист. тағйирот аст дар ҳайати дастаи ҳиндустон ва дарвозабонро инҷо мегиранд. гурприт синх сандҳу аз майдон гирифта мешавад ва ҷои ӯ рақами 23 албино ҷовани гомес ба майдон мебарад. боз тағйиротҳои дигар ҳам дар ҳайати дастаи ҳиндустон ҳастанд, вале дар мавриди дарвозабоне ки иваз шуд бояд бигӯям нахустин бозӣ барои албино гомес аст ва бубинед мураббиён дар ҳамин гуна бозӣ акнун ки ҷои озмоиш аст ба дарвозабони ҷавон имконият медиҳанд то нахустин бозии худро доир кунад. ҳамчунин мо тағйиротҳои дигарро ҳам дидем. аз майдон сандеш ҷинган рақами 5 ва раҳул бҳеке рақами 2 гирифта шуданд. бозигароне ки ба ҷои онҳо ба майдон баромаданд рақами 4 прамвир ва рақами 16 биҷой баргисе буданд ва дар умум то кунун дар ҳайати ҳиндустон ба ин тартиб 6 тағйирот сурат гирифтааст. барои тамошои бозии имрӯза албатта сокинони шаҳру навоҳии гуногуни кишвар, меҳмонон ва шаҳри турсунзода ташриф оварданд. мо тавре мебинем то футболбозони дастаи регатадаст махсусан легионерҳои ин тим ҳам барои дидани ин дидор ба варзишгоҳ омаданд ва хулас як фазои идонаву фазои мутантанеро ин шом мо дар шаҳри турсунзода бо сабаби албатта баргузор шудани бозии дастаи мунтахаби кишвар дидем. ҳоло шонси бисёр хуб аст барои шаҳром самиев, аммо пеши роҳи ӯро биҷой варгесе гирифт. тағйироти охирин дар ҳайати ҳиндустон ҳам акнун сурат мегирад. ҷексон синх майдонро тарк кард ва ҷои ӯ рақами 12 партиб сундар гогои вориди майдон мешавад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи мо имконият аз даст рафт ва Аҳтам Назаров баъд аз қоидаи бозиро вайрон кардан корти зард мегирад. тавре гуфтем имрӯз хело мухлисони зиёд ба варзишгоҳ ташриф оварданд. табиист ки миёни онҳо
сокинони шаҳри турсунзода низ хело зиёданд ва мо бояд ҳамин гуна тарғиби бештари бозиҳои тими миллии кишварро дар шаҳрнавоии гуногуни кишвар анҷом диҳем то имкони ташриф овардану дастгирии тими миллии кишвар барои шаҳрҳои дигари бузурги тоҷикистон ҳам пайдо шавад. дар ин байн тавре қайд кардем яке аз омилҳои асосии инфрасохтори хуби ҳамон шаҳру ноҳияҳо ва махсусан майдони бозӣ ба ҳисоб меомад. варзишгоҳи тавко-арена тавре медонед соли гузашта аз сӯи конференсияи футболи осиё иҷозати баргузории бозиҳои байналмилалиро гирифт. ин бисёр хушбинкунанда ҳам ҳаст ки дар кишвари мо ҳар аз варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе ҳамчун варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор боз варзишгоҳи дигар ҳам ҳастанд ки имкони пазироии чунин мусобиқаҳо ва рақобатҳои бузургро доранд. умарбоев паси ӯ нагузашт, аммо талошҳои баъдии ӯ давом дорад. Арез Умарбоев яке аз он бозигароне аст ки бевосита дастпарвари мактаби футболи Регар Тадази шаҳри Турсунзода мебошад. Шаҳром Самиев на инҷо бо суръат аз футболбози ҳариф гузашта наметавонист. Ӯ маълум буд ин чиз, то ба охир талош карду барои баргардонид ту ба ихтиёри ҳамдастаҳояш мубориза буд. ҷои ёдоварист ки баъзе аз футболбозони тими миллии кишвар ки қаблан таҷрибаи дуюмӣ дар ҳайати дастаи мунтахабро доштанд, дар ин бозӣ ва умуман дар бозии баъдӣ ҳам бо Ҳиндустон иштирок карда наметавонанд. Сабаби асосии ин осеб доштани онҳо аст, аз ҷумла Олег Баклов дарвозабон, ҳамчунин Рустам Соиров ҳамлагар, Ҳамаддини Камолов муҳофизатгар. инҷо партофти бисёр хубе ба назар расид, аммо дарвозабон Альбино Ҷиовани Гомес тавонист дар ҳолати қаблӣ пешдастӣ кунаду тӯбро ба даст додам. хуб, корти зард ба футболбози мо. Раҳматшор Аҳмадзода хато мекунад. ҳамчай Сафаровро ҳам бояд фаромӯш накунем, ӯ ҳам ба наздики осеби ҷиддӣ гирифт ва барои як муддати тӯлонӣ аз саф берун монд. Аскар Наҷафлуев дар лаҳзаи қаблӣ, агар аҳамият дода бошед, ишора кард ки ин бори дуюм буд ки ба ин тартиб Раҳматшор Аҳмадзода қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, дӯстони гиромӣ, ҳоло зарбаи ҷаримавиро мебинем. омодагии ҷиддии бозигарони Ҳиндустон ба он равона шудааст ки зарбаро рост равон кунанд. Фарух Хоҷӣ Касам Чаудҳари мехоҳад ин зарбаро занад. футболбози рақами 14 иҷозат дода шуд. зарбаи ӯро мебинем ва ҳисоб, дӯстони гиромӣ, 3-1. инҷо дар маҷмӯъ ҳамдигар нофаҳмии бозигарони мо, махсусан онҳое ки дар девори дифоӣ буданд ва баъдан дарвозабон. дида мешавад эътирози Рустам Ятимов албатта ҷо дорад. ӯ таъкид мекунад ва ишора дорад ки чӣ гуна тӯб инҷо гузашт. таваҷҷӯҳ кунед, он қадар баланд зарба иҷро нашудааст, аммо тӯб аз болои девори дифоӣ ба осонӣ мегузарад. кори худ, рисолати худро бозигарони мо дар девори дифоӣ дар лаҳзаи қаблӣ дуруст иҷро накарданд. аммо аз вазъияти стандартӣ ба ин тартиб акнун ба дарвозаи худ гол сар медиҳад.
ҷои ёдоварист ки бо омадани Игор Ангеловский студии мураббиёни тими миллии кишвар аз нав шакл гирифт. яъне ҳар як мураббии хориҷие ки меояд пеш аз ҳама бо ёваруни нави худ ба вазифаи сармураббигӣ корро шурӯъ мекунад. Милан Павлович ва Радмило Азаняч мураббиро дар ин масъалаш ҳамроҳӣ мекунанд. аз мутахассисони тоҷик пеш аз ҳама Алифбек Беромов ва Алишер Туйчиевро бояд қайд кунем ки ба студии мураббиёни тими миллии кишвар шомил шуданд. дар маҷмӯъ Игор Ангеловский 19-умин сармураббии тими миллии кишвар аст. аз соли 1992 то имрӯз ба ин тартиб 19 нафар роҳбарии тими миллии кишвари мо бардошт доштанд. буданд дар ин байн чанд нафар ки дубори себори ҳатто тими миллиро роҳбарӣ карданд. аз ҷумла Шариф Назаров 3 дафъа, Мубин Эргашев 2 дафъа, Зуир Бобоев 2 дафъа. 3 дақиқа вақт илова мешавад ба қисми дуюм. аммо дар маҷмӯъ агар мо ҳисоб кунем инҷо гузариши навбатии бисёр хатарноки бозигарони Ҳиндустон. зарба акнун сӯи дарвозаам ҳаст, вале каме хато меравад. дар маҷмӯъ тавре гуфтем ба ин тартиб 19-умин сармураббие аст ки ҳидояти тими миллии кишварро бар дӯш мегирад. яке аз чизҳои дигаре ки андаке миёни мухлисонам мавриди муҳокима қарор мегирад ва коршиносонам дар ин бора таъкид мекунам, муддати тӯлонӣ кор накардани мутахассисон дар масъалаи сармураббигии тими миллии кишвар аст. бо Игор Ангеловский қарордоди ҳамкорӣ дар сурати ҳунарнамои арзанда дар ҷоми Осиё боз тамдид карда мешавад. аммо тавре гуфтем пеш аз ҳама аз натиҷаҳо вобастагӣ хоҳад дошт. ба наздики 50-солагии худро таҷдид кард, яъне ҳамагӣ дуруст пеш аз ин Игор Ангеловский, вале аз муҳите ки ӯ ба вуҷуд овард, махсусан дар тамринҳои тими миллии кишвар дидан мумкин буд ки чӣ гуна футболбозон бо як шӯрушавқ, бо як ҳаяҷон ҳар гуна бозиҳои гуногуне ки ӯ ба роҳ монда буд дар онҳо иштирок мекарданд. яъне чунин хулоса кардан мумкин ки як муҳити бисёр хубу солимро ба вуҷуд оварда тавонист ин мураббӣ дар тими миллии кишвар. аммо агар ҳамин гуна фазои хуб нигоҳ дошта шавад, ҳамдигарфаҳмӣ бошад, эҳтиром ба якдигар бошад, ҳатман натиҷаҳо ҳам беҳтар хоҳанд шуд. як чизи дигари бисёр муҳимро ман хостам инҷо таъкид кунам. дар аввалин нишасти матбуотие ки ҳангоми муаррифии ин мураббӣ буд, Игор Ангеловский тавре дида шуд бисёр як аз нигоҳи рӯҳию равонӣ омодагии хуб дид. ва мисле ки Петр Шегард бо ҳар як нафар даст мефушурду бо онҳо салом алейк мекард, ҳамин гуна муносибат кард бо ҳар кадоме ки дар нишасти матбуотӣ буд, ҳар як нафаре ки буд онҷо. ва ин бори дигар таъкид мекунад ва зимни суханрониҳои худам гуфт ки аз ин ба баъд танҳо ман масъули натиҷа ва ҷавобгари асосӣ барои натиҷаҳо ҳастам. яъне аз ҳар ҷиҳат ӯ худро омода кардааст барои роҳбарии тими миллии кишвар ва бошад ки оғози пайроҳаи ӯ ки имрӯз дар бозии рафиқонаам бошад бо ғалаба шуруъ шуд, ҳамин гуна бо пирӯзиҳо идома ёбад. бо ҳамин дӯстони гиромӣ нахустин бозии байналмилалии рафиқона бини дастаҳои мунтахаби Торкменистон ва Ҳиндустон ки дар моҳи сол ба нақша гирифта шуда шуд хотима ёфт. баъд аз 15 сол тими миллии кишвар дар шаҳри Турсунзода бозӣ кард ва 3-1 дар баробари Ҳиндустон зафар ёфт. бозии оянда моро рӯзи 9 июн дар шаҳри ҳисор интизор аст. ҳамаи мухлисонро онҷо мо мунтазир мешавем. бисёр сипос мегӯем бори дигар ки дар рафти ин гузориш моро ҳамроҳӣ кардед. то бозиҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. ғалабаи навбатии тими миллии кишварро ба кулли шумо табрик мегӯем ва умедвор мешавем ки натиҷаву дастовардҳои аз ин зудтар ҳам боз моро дар пеш интизоранд. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.
Як дусе? Як дусе чор. احسان با غلبه امروز تبریک میگیم و درباره بازی تشکر زیاد. اولا این غلبه رو با تمام مردم تاجیکستان میبخشیم که خیلی که همگان معلوم است طول 15 سال قبل در اینجا بازی بود و ما خیلی خوشحال شدیم که این دسته رو تیم هندوستان رو با تیم هندوستان غلبه به دست آوردیم و باز در پیش بازی دوم است و حرکت میکنیم که بازی دوم نیز به فایده ما انجام می‌یابد و از فرصت مناسب استفاده برده تمام مخلصان را روز 9 ایون به ورزشگاه شهر ایسار دعوت می‌نماییم. در قسم اولی رقابت امروز بازی دستای ما نامقدر خوب بود و کمی هم ضعیف هم بود، لیکن در قسم دوم دسته توانست با دروازه حریف 2 گل به ثمر رساند. بله، فکر میکنم در قسم اول تیم هندوستان کمتر به دفاع نشسته بود و شاید که از همین سبب و بعدا ما بعد از قسم اول مربی به ما سخنهای گفت و فکر میکنم که ما با بچه ها خیلی خواستیم که در قسم دوم نیز یک گل دیگر زنیم تا که بازی کمتر آسانتر شود. زمین کیا ترینر شدند؟ Игорь, поздравляем вас с дебютной победой в первом матче. Ваш комментарий по игре? Я хочу се поблагодарить на футболистите, что это мой первый матч, моя дебют был с победой. Они отыграли хороший матч, но если в том моменту нам не нужна эйфория, если сам товарищеский матч, я поздравляю футболистов, я тоже хочу се поблагодарить своим болельщикам, кои были на стадион, что дали нам поддршку, тоже своим ljudi tam u Fudbalnu federaciju što oni dali условия za gotovice i думаю, что если мы вернули се хорошей игрой и на концу с победой. Вы довольны игрой команды? Я доволен, но там было сам моменти, prvi тайм на концу 7 минута, когда они получили один момент, но тоже Рустам Ятимов сказал, что он je наш дел тима, что он очень хорош там обрамбу сделал, так да думам, что все мы работали на тренировке, футболисты там на поле исполнили. Но если думаю, что он может еще хорошо играет. Следующий матч 9 июня пройдет в Гисаре. Будут ли изменения в составе Таджикистана? Я najprije budem там ждут медицинский рапорт, потом с тренерским штабом будем отлучили, дали будет замены. Нормально у нас есть 23 футболиста плюс 3 вратаря, тогда это товарищеские матчи за то, что мы посмотрели качество у футболистов, тогда когда играешь с одним наспротивником 2 раза, очень тяжко, и я хочу там посмотреть менталитет футболистов на той второй матч. Болельщикам, которые сегодня пришли, поддержали команду, что скажете? Я спасибо большое, но я думаю, когда Таджикистан играет, всегда стадионы нужно будет полный, что это наш город, это наша страна, и так, если атмосфера, если они дают энергию на футболисты то чувствуют и будут играть хорошо. Спасибо еще один раз болельщики, которые приехали туда, спасибо за поддержку, тогда следующий матч, я думаю, чтобы стадион был полный, что это праздник тоже за Ахтам Назарова, когда 100-ти мяч будет, это первый раз в истории, и мы должны сказать спасибо, что он сделал за сборную Таджикистана. Спасибо вам.